бисмилло мегем ӯ иш мекунем ку айдвон шуно ке простой мебро я як чӣ мебро мода боша. дӯстони азиз, чӣ хеле ки диден бародар мо ҷалака телефонш полчат када гирифта ба почта Россия равонш карда будем. Видеоро то охир тамошо кунед. Полни ҳамаша бародар нишон медиҳем. Салом алейкум, ина посилкамона гирифтем. Бисмилло мегем ӯ иш мекунем ку айдвон шуно ке простой мебро я як чӣ мебро мода боша. Гуфти гапу. Скотч пешиблеки. Зарядняк гуфти гапу. Чехолш. Защитный стеклош. И домашник гуфти гапу. Хай як ишкинем чӣ гап дай бой. Баш. Заряднякаш. Телефон ходаш гуфти гапу. Ҷой буд бад дайкаим. Дар намегира кун. Гирифт. Хай ҷой буд бад. Дар гирифт. Ҳазор раҳмат хай брато. Барои телефон рӯй кадагӣ. Видеоро диден, ҳазор раҳмати худо. Агар ки шумо дар кор бошад ҳам телефон заказ кардан, бемалол рақамое ки дар рӯи экран дестем рақамно муроҷиат кунед. Ҳатман ба почта Россия дар кадом шаҳри Россия набошед равонтон мекунад. Рақамона муроҷиат кунед. WhatsApp да оператор шумо да оперативни ҳамаша мефаҳмонад ва худо хоҳад полча мекунем тавартона. Тон атё кунед. Кати шумо буд Умедҷон ва магазини Реалфон.